мегиряд дилам, чаро нагиряд? рӯзҳо бепадарам мегузарад, бепадарӣ ҷону ҷигарам мегузарад. сухане намеёбам ки пазмонии диламро тасвир созам. тасвираш ба 7 осмону замин намехунчад. ин дарди маро танҳо падаргумкардаҳо эҳсос мекунанд. то падарам ба олами хомӯшон нарафт, намедонистам ки дарди бепадарӣ чист. чаро одамон ин қадар фиғон ба дил доранд? акнун ба дифавти падарам дарк кардам ки аз даст додани падари хуб чӣ қадар кулфат будааст. дарде ки дармон надорад, дарде ки анҷом надорад, дарде ки месӯзаду аммо хокистар намекунад, дарде ки қалбро мегирёнаду аммо ашкҳои онро танҳо худи мо дарк мекунем, дарде ки зарра зарра қалбро мешикофаду ба ғамбода табдил медиҳад. бонии уст ки мо бозам сабр мекунему рафта худро даруни қабр бо одами азизтарин гор намесозем. барои тамоми дӯстони падаргум кардаам аз худованд сабри ҷамил мехоҳам. сабре ки ниҳоят мушкил аст. равони падарони рафта шод бошад. омин.